салом дӯстон ва мухлисони ММА, ба канали мо хуш омадед ва имрӯз мо беҳтарин хабарҳои ММА-ро ҷамъоварӣ кардаем, ки пешкашатон менамоем. Дар видео лайк гузоред ва мо оғоз мекунем. дӯстон, эфири ҳамаи муҳорибаҳоро аз телеграм-канали мо гуфта метавонед, ки силкаш дар описанияи ҳамин видео ҳаст. спонсори видеои имрӯзаи мо интернет-магазин либосҳои мардона мебошад, ки ба шумо беҳтарин либосҳо ва пойафзулҳои гарми зимистонро бо нархи дастрас пешниҳод мекунад. ҳама либосҳо аз матои олидараҷа ва пойафзулҳо бошанд, аз чарми тоза истеҳсол шудаанд. худ ва наздиконатонро бо либосҳои гарм аз фасли сармо эмин нигоҳ доред. барои фармоиш дар васиби рӯи экран буда нависед ва барои тамошои дигар намуди либосҳо телеграм-канал дар зери комментария ҳаст. размкори тоҷик Нурулло Алиев бо Ҷо Солики амрикоӣ рақобат мекунад. рӯзи 11 январ дар шаҳри Лас-Вегас дар доираи муҳорибаҳои UFC Fight Night 249 размкори тоҷик Нурулло Алиев бо Ҷо Солики амрикоӣ қуввоозмоӣ мекунад. рақиби аввалин Нурулло Алиев варзишгари исроилии яшмуз буд, вале бо сабаби захмӣ буданаш ӯ аз муҳориба даст кашид. акнун ин размкори тоҷик бо варзишгари амрикоӣ Ҷо Солики қувва меозмояд. рақиби Нурулло Алиев Ҷо Солики қаблан дар 13 набар ғолиб омада 5 маротиба мағлуб шудааст. ёдрас мешавем, ки Нурулло Алиев бо лақаби уқоби тоҷик машҳур аст ва қаблан дар муҳорибаҳои UFC доварон ғалабаи ӯро ба Рафаэл Алвес эълон намуда буданд. варзишгари 25 солаи тоҷик Нурулло Алиев пеш аз ин 9 муҳориба гузаронида дар ҳамаи набардҳо ғолиб омадааст ва ягон бохт надорад. набард бо варзишгари амрикоӣ Ҷо Солики барои ӯ ҳалкунанда ба шумор меравад. дар сурати ғолиб омадан дар набард Нурулло Алиев ба зинаи баланди рейтингии UFC меравад. дирӯз Ҷо Солики дар инстаграмаш бо гузоштани пост чунин навиштааст: мо сахт тамрин карда омода будем, ки ба мо занг зананд. аллакай занг заданд, шаҳрнома имзо карда шуд ва ба зудӣ фиристода мешавад. омодаам ба манфиати оила ва дастаам кор намоям. Солики бори аввал дар мусобиқаи Contender Series Dana White моҳи июли соли 2019 ба мухлисон муаррифӣ шуд, ки ӯ Ҷеймс Уоллесро дар даври аввал нокаут карда ба UFC роҳ ёфт. ӯ баъдтар дар моҳи декабри ҳамон сол бар зидди Мэтт Уиман баромад карда ӯро шикаст дод. пас аз дебюти худ ӯ Остин Ҳабард ва Ҷим Миллерро мағлуб кард ва дар соли 2021 бо қарори ҷудогонаи доварон аз ҷониби Ҷаред Гордон мағлуб шуд. то ин дам ӯ дар UFC 8 рақобат гузаронида дар 5 то дастболо шуда дар 3 тои дигар мағлуб гардидааст. варзишгари пуртаҷриба мебошад. охирон муҳорибаи худро бар зидди Грант Доусон моҳи январи соли 2024 гузаронид, ки бо қарори доварон мағлуб дониста шуд. хулас, як рақиби даҳшатнок ва пуртаҷриба барои варзишгари тоҷик аст. мо ба ғолибияти Алиев боварӣ дорем ва ба ӯ муҳорибаи беосебро таманно мекунем. лигаи актагон ба мухлисон 4 рақибро барои Фазлиддин Мадрахимов пешниҳод кард, ки бо кадоме аз онҳо муҳориба пешниҳод карда шавад. ба ин қатор ду разгори ӯзбекистонӣ Амирхон Алихучаев ва Муҳиддин Мамаҷонов, размкори қазоқ Саят Абдуалӣ ва инчунин размкори қирғиз Муртазалӣ Магомедов ҷой дода шуданд. шумо аз ин 4 нафар бо ки бисёртар калимро дар актагон дидан мехоҳед? ҳатман дар комментария нависед. ёдорас мешавем, ки дар вазни сабук Фазлиддин Мадрахимов 45 дар актагон ба файтери бебохти узбек Муҳиддин Мамаҷонов 71 вохӯрд. дар даври аввал дар дастаи файтери узбек монд, ки якчанд маротиба рақибро дар стойка қариб шикаст медод. раунди дуюмро дар партер Фазлиддин ба даст овард ва дар раунди сеюм бошад ҳар ду варзишгарон худро хуб нишон доданд, ки дар натиҷа бо тасмими ҷудогонаи доварон ғолибият ба Фазлиддин Мадрахимов дода шуд. ташаккур, ки видеоро то ба охир тамошо кардед. то видеои навбатӣ хайр дӯстон.